ғамхориҳои пешвои муаззами миллатро фаромӯш намесозем. аз суҳбатҳои сарироҳӣ бо сокинони рашту тоҷикобод. заминҷунбии шадиде ки 13 апрели соли 2025 дар ноҳияҳои рашт ва тоҷикобод ба вуқӯъ пайваст хисороти зиёд ба бор овард. аз лаҳзаҳои аввали ба қайд гирифтани офати табиӣ дар ин ду ноҳия бо дастури асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон гурӯҳи кории фаврӣ таъсис ёфта корҳои бартарафсозии оқибатҳои заминларза, кӯчондани сокинон ба макони бехавф, таъмини онҳо бо манзилҳои муваққатӣ, лавозимоти рӯзгор, маводи ғизоӣ ва бунёди манзилҳои нави истиқоматӣ ба роҳ монда шуд. инчунин барои муайян кардани ҳаҷми хисорот ва бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ аз ҳисоби вазорату идораҳои дахлдор комиссияи доимамалкунанда таъсис дода шуда дар навбати аввал маҳсулоти сохтмонӣ ва маводи ғизоӣ кӯмакҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба сокинони зарардида расонда шуд. як модари хушбахт ҳастам ки дар даврони соҳибистиқлолии кишвари азиз дар сояи давлати пояндаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон зиндагӣ менамоям. ҷои корам ва ман имкон медиҳад ки ҳамеша дар хизмати халқу ватанам бошам. ман азизаи олим яке аз ҷамоатҳо ва деҳаи дурдасти ҷамоати деҳоти Аскалон ва деҳаи Гулханӣ будам ки дар як хонаҳои лоӣ зиндагӣ мекардам. вале дар офати табиие ки 13 апрели соли ҷорӣ рух дод, аз ҳамон офати табиӣ хонаҳои мо валангор шуд ва мо имрӯз хушбахт ҳастем ки ба мо чунин хонаҳои замонавӣ аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бунёд гардид ва хонаҳое ки ба мо сохтаанд хонаҳои замонавӣ мебошанд ки ҳатто мо тасаввур намекардем ки дар чунин хонаҳо зиста ва зиндагонӣ намоем. бо дастгирии ҳукумати кишвар ва саҳми вазорату идораҳои дахлдор дар муддати кӯтоҳ барои сокинони аз заминларза зарардида хонаҳои истиқоматӣ сохта ба истифода дода шуданд ки бо инфраструктураи зарурӣ аз ҷумла оби ошомиданӣ, роҳ, барқ, бунгоҳи тиббӣ, майдончаи варзиш ва дигар иншооти зарурӣ таъмин мебошанд. мо хоҳаронамон додарамон хурсанд аз он гаштем ки боғчаҳо ву маркази тиббӣ ву хонаҳои истиқоматӣ барои мо дода шудааст ва хонаҳои истиқоматӣ барои мо дода шуд. мо хурсанд гаштем ва мо аз пешвои миллат мехоҳем ки ҳамавақт тансиҳату солим бошад. дар озмунҳое ки пешвои миллат ташкил доданд мехонем ва иштирок мекунем, сарбаланди падару модарамон мешавем. манзилҳо бо тарҳи зебову муосир бунёд шуда аз 4 ҳуҷраи истиқоматӣ, ошхона ва дигар иншооти ёрирасон иборатанд ва бо тамоми лавозимоти рӯзгор таъмин шудаанд. сокинони аз офати табиӣ зарардида ки соҳиби манзилҳои нави истиқоматӣ гардиданд ва дигар ашхоси касбу кори гуногун дар суҳбат муҳаббату самимияти хоси худро ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон баён карданд.